ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашном мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон аппарат, ягон компания чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот дар WhatsApp, имо, экранбуда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Кӯлоб, аз территорияи Данғара, шаҳри Бухтар, территорияи Хурусон ва аз дигар тарафҳо аст ки бо нархҳои арзон. нархи имрӯза сар мешавад ай 35 росомонӣ боло. ҳам квартира, ҳам хона, ҳам замин аз ҳар шаҳру ноҳияи Тоҷикистон. барои видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки аз куҷо ба шумо хонаро лозим аст, мо дар видео оянда пешкаш мекунем. курс 137 сомонӣ навора сар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёян комфортно, мо ба шумо тавсия метавонем пересечение границы акаи Бекзодро. ин ака зиёда ай 10 сол аст ки дар ҳамин соҳа кор мекунад, дар ҳамин соҳа яъне ки ба сарҳаду рафта одам бурда меорам. хоб шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи метро ва дигар тарафҳои Люблино омада худашон қабул мекунанд ва ба самти Қазоқистон соҳу саломат бурда меоранд. нархи бурдан овардан бо маслиҳат тариқи мошинои комфортна чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд. мошин буда дурнуш люксай. ин ҳамин мошини хучона дурнушон люксай, кондиционери Wi-Fi дорад. хоб ду та рақама, ҳар рақамошон WhatsApp, имо дорад ва рақамошон 24 соат кор мекунад. айноми канали мо яъне ки сухан кунем бо ягон сом муомила мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд. хоб ягон саволу иловагӣ бошад, ягон маълумотшо хуён агар фаҳмидан, шумо дар ҳамин рақамошон нависед ки занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмида метавонанд. маромад. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, яъне ки центрда пеши гардиши диалогда, пеши магазини Ваҳдат, балниса бозор омад дар пешаш. духонага квартира ҳастае ки дар 5 ошона қарор дорад, доми 9 ошона ҳастае ки 42 квадрати метр, доми навсох, ремонто беҳтарин, ҳамаш тайёр. об свет ҳастае. хоб дӯстони азиз, доми нав ҳастае, полни худ омодае, медорем фақат зиндагӣ мекунем. хоб дар пешаш бозор, балниса, магазин, ҳамаи чош ҳастае. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ ки бо муомилаи хуб дорад. шаҳри Ваҳдат, центр, гардиши диалог, пеши мағозаи Ваҳдат дае, ҷои беҳтаринае. 210 000 сомонӣ аст бо муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона ки 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехарем маромад занг занед, дигар маълумотшо гирен. доми навай, замонавӣ, ҳамаш бо қоидавӣ тайёр. хоб мақсад метавонед занг занед, маълумотшо аз хозир срочно бо савдо дорад. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар посёлкаи Наврӯз, пушти молбозор, дар ҷои беҳтарин. 5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет астае. як так коридор, як баня, як ҳоҷатхона дорад. дӯстони азиз, гидаш полни худ маҳкам, об свет мақсад ки деҳқонӣ, оби светш пастяни астае ва як камаз дигар санг, шебени халитшуам дорад. хонаҳо уже бисёр сохтмонш кардагӣ аст, хай баъзе корош мондагӣ аст. инаша худатон мекунен. нархаш не ки арзонаи срочно, нархаш 160 ба азиз бо муомила дорад. 160 бо ягон сом муомила мекунад срочное. ин ҳамин рақамҳои мегафоншон 24 соат кор мекунад ва дар ин рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. боз мегӯем шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, пушти молбозор. хоб 5 одами 3 дар хона, об свет, калидор, баня, ошхона дорад. хонашо бардоштагӣ фақат пушондан дар тирезаш мондае. 160 бо ягон сом арзон мекунанд. срочно мегӯяд соҳибош бо муомила дорад. маромад дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. срочное савдо дорад. дӯстони азиз, метавонед хонара савдо карда гирен, айдаст натиҳем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ҳасанобод 1 дар. хоб 5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет астае. хоб хона дӯстони азиз, хонаи навсохта, хона коробка ҳастае ки хай сохтмонҳои дар тиреза ва шкатуру дигар чош мондагӣ ҳастае. дигар ҳамаш ҳуҷҷатош 100% гирд ба нашуда, одамо зиндагӣ доранд. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ ки бо муомила дорад.
хоб ноҳияи рудаки Ленинский район Ҳасанобод 1 иҷода об ва свет ҳастае. хоб ин ами рақамошон якумаш Вавилон, дуюмаш Тисел ки ҳардушон кор мекунад. дӯстон азиз метавонед маълумотои пурраша аз худашон гирен. 135 та мега омада бинем мақултон шавад муомила мекунем. дурушта хай калидор ягон хеле ошхона дорад. Марама дигар маълумотои пурраша аз худашон гирен. Ҳасанобод 1 срочная савдои хуб дорад. метавонед дар ин рақамо занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур, яъне Ховаронда, хонаи 214. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, Ховарон, хонаи 204, хонаи дуошона. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки обшим 8 дар хона дорад ки бо дутаи дига отделния астае. 8 дар хона, ду хонаи дига отделния, қати калидор ошхона баня, хонаи дуошона. дӯстон азиз, хоб ремонтои замонавӣ нест, ки барои зиндагӣ 100% мешавад. об свет астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, чойлӯби ангур ва 6 сотиқи дига замине ки ҳавли бен ёд кушода барои чанд оила муносиб астае. хоб хона дӯстон азиз ҳам алишӣ астае, ҳам фурӯшӣ астае. нархш ба сумкати $65,000 астае. бо муомилаи хуб дора. агар ки ягон хона дошта бошед, болоишам сумтен алиш мешавад. хай бо вариантои худтона пешниҳод ки мақсад квартира дорем ё ки хонаи заминӣ, вариантотона пешниҳод ки алишам мешавад. хоб рақамошон рақамои Россияи промои кор мекунанд ва дар рақамошон ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст доранд. хонаи дуошона, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, Ховарон, хонаи 214. хонаҳо дурушон бен ёд кушод астае. документошон мега 100%. марҳамат дигар маълумотои пурра аз худашон гирем. алиши вариант дошта боше пешниҳод кунем, қатиш маслиҳат кунем. ва дӯстон азиз лайк казанем фаромӯш накунем ва навора то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ягон бор роӣ кунанд ба Тоҷикистон, мо ба шумо тавсия метаҳем грузоперевозка якаи Ёқубро ки таҷрибаи чандсолаи корӣ дорам. борои шуморо аз территорияи Москва, яъне ки Московская област, ай любой ҷош омада қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Варзоб, Турсунзода, хоб Хӯросон, Уялӣ, бо территорияи шаҳри Бухтар, хоб Хатлон, территорияи Хатлон ҳама ҷош, шаҳри Бухтар, Вахш, Қалхозобод, Панҷ, Уялӣ, Обшим, Данғара, Кӯлоб, Восей, Фархор оварда мерасонанд. хоб инчунин мошини майдаам дорад ки мошини майда кади борои шуморо рафта аз ҳамун ҷои кортона хобтона қабул мекунанд ва то пеши карантена оварда мерасонанд. агар шумо аз номи канали мо гап занем, бо ягон скидка мекунад, ботона бо соҳ саломат дар муддати кӯтоҳ бурда мерасонам. ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар фаҳмида, ин ҳамин рақамҳо дар шумо занг ҳар се рақамошон кор мекунад, ҳар се имо WhatsApp дорам. марҳамат, аз номи канали мо сухан кунем, ба шумо скидка ва арзон мекунад. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки срочная қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар тарафи деҳаи аэропорт гуфтагӣ астае, Соҳибош. ноҳияи Ёвон, деҳаи аэропорт. 5 сотиқ замин астае. дӯстон азиз ки хонаи дуошона астае, 4 дар хона дорад ки об свет чам астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. ноҳияи Ёвон, деҳаи аэропорт, 4 дар хона, 5 сотиқи дига замин. хона барои зиндагӣ кардан тайёр, гирди ванаш маҳкам, даврот чизе ки барои рӯзғори зиндагӣ лозим астае, ҳастае. нархи хона мегӯяд 180,000 сомонӣ астае, бо муомилаи хуб дорад ва рақамошон мегафон. кадоми шумода ки лозим аст, дӯстон азиз, марҳамат занг занем. ва нагуфта намонад ки шумо дар магар амхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумота дар мо рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкотона фаромӯш накунем, гузорем ва силикаи навори моро дар WhatsApp, имо, дар ки ҷои палисаш кунем ва навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае, дӯстон, срочна қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар Қизирқалъа. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ астае ки хонаҳои навсох, ремонтош замонавӣ. хоб дӯстон азиз, хона оғул, ҳам ҳоҷатхона, баня, дегдонхона, ҳамин хеле чизҳои лозимӣ дорад. нархи хона 220,000 сомонӣ астае, мега бо савдои хуб дорад. яъне ки 220 бо савдо дорад, кадомида ки лозим астае, марҳамат занг занед. дегдонхона, баня, оғул ҳамаш ҳастае. хоб рақамошон аста дар поини видео, кадоми шумо дар ки махбуб бошад аз ноҳияи Хӯросон, Қизирқалъа, марҳамат тамос гирем. мегзарем ба ҳафтум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ астае ки срочная қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Булбулчашма гуфтагӣ астае, Соҳибош.
8 сотиқ замина бадуно ки замини ҳамвор аст гирди ванашта одамо зиндагӣ дорад. ҳамин замина дӯстон азиз мо реклама карда будем, нарх навошон тори нагирифта буд, хай бо павтор на рекламада буромад. нархи 40 000 сомони аст, бо ягон сум муомила мекунанд ва дӯстон азиз рақамошон мегафон. ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар фаҳмида шумо занг занед ва шумо фаҳмода метиҳам. шаҳри Исор, деҳаи Булбулчашма дӯстон азиз 8 сотиқ замина. замини назди ҳавлигӣ. хоб ягон савол дошта бошед марамат занг занед. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, сирочная қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар наздикии Мушинбозор гуфтагӣ аст, соҳиби шаҳри Душанбе, тарафи Рӯдакӣ, наздикии Мушинбозор да. 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 5 дар хона кардагӣ дӯстон азиз ки 2 та такхона, 1 та ҳоҷатхона баня кӯхонӣ дорад дӯстон азиз. хона сирочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. хонахош тайёр аст. наздикии Мушинбозори шаҳри Душанбе 5 дар хона обши, 2 та такхона ва 3 дар дига хонаш уже ремонти тайёр болошда. нархи 240 дорад. рақамош аст дар поини видео. кадомитон агар ягоншо нафаҳмида бошед ё ки дар хоҳед фаҳмидам, шумо занг занед, ҳамашо ба шумо фаҳмода метиҳам. марама мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, сирочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, айни 371 адрес. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, айни 371. духонага квартира аст ки дар нӯҳум ошӯна қарор дорад, 45 квадрати метр бо обсои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кӯхонӣ ва ремонт дорад. нархи квартира 290 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. тагишда ҷои аптека, мақсад ки дигар чизои лозимӣ ҳаст. тагишда магазин, пагазин, аптека, банк ва чизои лозимӣ, ҷои беҳтарин. хоб рақамошон мегафон аст, кадоми шумо дар ки маъқултон бошад марамат занг занед. хона хай термис ҳама чӣ доштае, занг занед. ва дӯстон азиз, дастгирро фаромӯш накунед, лайкотон обязательно нагузоред ва агар имконият бошад навора подписать кунед. шумо дам агар хамхари квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама кардан бошад, метавонед сурат маълумотро рӯй кунед, мо реклама мегузорем. реклама мекунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар тарафҳои Калхозобод, яъне ки аниқтараш Вионда. 6 сотиқ замин дӯстон азиз ки гирдаш маҳкам аст. хоб 6 сотиқ замин гирди рафтуваш маҳкам, оби менӯшиданӣ дӯстон азиз, оби менӯшиданӣ қувваи барқ дорад. дар наздикии Вион аст, роҳи Калхозобода, лаби роҳи Калхозобод. нархаш мега 80 000 сомонӣ аст, бо камтар муомила мекунад. нархаш 80 та савдо дорад. хоб кадомитон агар дар кор ки боша, рақамошон аст тисел, марамат занг занед, боқӣ монда маълумотро аз тушон гирен. марамат мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ аст дӯстон, сирочная қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, айдуруни шаҳр берунтар. маълумоти пурраша мега тариқи телефон мега соҳибаш метиҳем. 6 сотиқ замин дӯстон азиз ки се тарафаш мегад маҳкамай, хоб замини ҳамвор, гирдашда ҳамашда одамо зиндагиранд, лаби роҳ. нархаш 35 000 сомонӣ. шаҳри Кӯлоб, ай шаҳр берунтар, тариқи телефон мегад маълумотҳои бештар, се тараф мегад маҳкам. хоб 35 рақамошона 918 кор мекунад. шахсоне ки агар успед карден маълумот замини арзона харида гирен. ин буд навори имрӯза, то видео оянда.